ассалому алайкум дӯстони азиз. ирӯз 11 декабри соли 2023 1000 рубле баробар ба 118 сомону 50 дирам. ирӯза навор дорем мардир азиз. 4-5 дона Opel Astra F сирх, сафед, зард ва дигар рангош. я бародарда мошин дар кораи тавассути кредит мехара. касе ки дора ҳар моҳа платитш мекуна. Mercedes зайчик дорем, Mercedes Benz S-класс, E-класс дорем, Daewoo Matiz дадона. я бародар хонаро икага барои шумо рекламаш мекунем дар амиҷа. хулосаи гап мошинои зуд барои шумо дар амин навори имрӯза. барои реклама хона, замин, мошин, квартира боша рӯштен рекламаш аз ҳисоби мо бародар азиз. дар комментария ҳатман қайд карда монед аз кадом маркаи мошин шумо дар маъқулай мо худо хоҳад барои шумо пешниҳодиш мекунем. подписатсия кунен, лайкотона бизанен, навора качесвара баланд кунен, эълона сар мекунен шумо бошен тамошо кунем бачаҳо. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F бародар азиз равон карданд дар ноҳияи Данғара. солиш 1994. рақамҳои дтанол WhatsApp доранд. 24 соат аз номи канали Далер официал гап занен, арзонтон мекунад бачаҳо. ё ин ки 939 рақамҳои дастияи муроҷиат кунед. 10 моҳа документ дорад, 7 моҳа танировка дорад, як дастгаштагӣ, моториш 1.6, сӯзишвориш бензини газ, ноҳияи Данғара, 38000 сомонӣ нақш бародар азиз. бо савдо мешава. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, телевизор дорад, задни камера дорад. состояние мошин зурибадай. касе ки мехара рақамода занг занен, бо маслиҳатам мекунем. нақша 38000 сомонӣ меган, бо арзон ҳам мешава бародар азиз. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. як дона боз Opel Astra F дар ноҳияи Вахш қарор дорад. солиш 1994. нархша 37000 сомонӣ мегем. рақамҳои +7 WhatsApp дора, метавонед занг за маслиҳат кунед. объём мотор 1.6, коробка передачи механика, бензини газ кор мекуна, краска сафед, беҳади бадтозай, балонош 100%, хадавои 100%, ҳуҷҷатош тамом шудагай. адрес ноҳияи Вахш. нархш боша 37000 сомонӣ. муомила ҳам дорад, алиш намешава. касоне ки мехарен рақамҳои WhatsApp да занг занен, маслиҳат мекунем бо. дӯстони азиз, ами бародар монда айни ҳол дар ноҳияи Вон қарор дора. мошин дар кораи тавассути кредит мехаранд. ами рақамҳои 931 WhatsApp май касе ки дора маран муроҷиат кунед. ҳар моҳа платит мекуна, ё ин ки хоҳен охири солда платитш мекуна. ин варианти хубай. касе дар кораи марамат муроҷиат кунед, хидмат мерасонемша. мегзарем ба мошини навбатӣ. боз як дона бародар азиз Opel Astra F ёфтем. краскаи сирх беҳад тоза хушрӯ зурибадай беҳад таъриф кардан. мақсади фурӯхтан мега ягон астраҷӣ боша мехаремша. солиш 1993. 27000 сомон мегем. рақамҳои русия WhatsApp, рақамҳои тоҷикистон дастӣ доранд, муроҷиат кунед. солиш 1993. сӯзишвориш бензини газ, объём мотор 1.6, коробкаш механика. мошин дорои ҳуҷҷати 7 моҳа. балоно нав, хадавоиш нав кардагӣ. мошина 27 мегем, бо муомила дора. дар ноҳияи Қубодиён савдо дар назди мошин. WhatsApp метавонед занг за муроҷиат кунед. 4 балон нав 100%. моторшам навай, краскаш 1 грамм задагӣ. мақсад хурӯшдагӣ нестай. ами номеро да мондагем занг за аз номи канали Далер официал, бо арзонтон мекуна бачаҳо. дӯстони азиз, номерои ма барои реклама хона, мошин, замин, квартира боша рӯшин рекламаш мекунем. ҳоҷат ба мошин бозор мурдан нестай. канали мо худаш мошинро савдо мекунад бачаҳо. лайкҳоро бизанед, навора дарчи тамошо кунед. мошини фурӯшии навбатӣ бародар азиз Opel Vectra A айни ҳол дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. нархша меган 35000 сомонӣ. солша меган 1995. рақамҳои 555. WhatsApp дорад. аз номи канали Далер официал гап занен, бо муомилаи хуб қайдтон мекунад. WhatsApp-шта занг занен. объём мотор 1.6, коробкаш механика, бензини газ, краска асфалтни, балоно 100%, хадавои 100%,
ҳуҷҷатош 1 сола, адрес шаҳри Ҳисор, савдо дар назди мошин. Состояние мошин созай, занг занен, бо маслиҳатам мекунем. Нарша 35000 мегем, бо муомила дора. савдо дар назди ҳамаи капоти мошин алиш намешава. срочно сум дар курай бо нархи 35000 сомон мефурӯшем. занг зада бо маслиҳат кунем бачаҳо. мошини фурӯшии навбатӣ бовар кунен, ами Yachi Astra F қабул кардем дар ами видеои имрӯза. ҳамаш состояние зур арзон ҳам ҳастай, қимат ҳам ҳастай. дар ноҳияи Нуробод соли 1994 нарша 20000 сомонӣ меган. дута рақам дора, рақами русия, WhatsApp дорад, метавонем муроҷиат кунем бачако. номерои дастӣ ами 0000. сӯзишвориш бензин, мотор 1.6, коробкаш механика, ҳолаташ беҳад хуб, ҳуҷҷату бучидагай, балонош миёна, хадавоишам миёна, алиш намешавад, то қасум дар кор аст. мефурӯшем электропакет дарош, срочно пул дар курай бо нархи 20000 сомонӣ фурӯхта мешавад. касе ки маъқулай, касе ки мехара, бачако аз номи канали мо фақат гап занен, худо хоҳад шумода бо арзон мекунад. наборда лайкора бизанен, набора паҳн кунен. ай ҳаматон рӯзием бачаҳо. акр рекламаи зури бада омадем. ин хоҳиши подписчикҳо буд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. дар хона қабул кардем. 7.5 сотих замин. рақамои 931 зангза WhatsApp муроҷиат кунен. як оғил дора, 2 этажа. гирди хона полни маҳкамай. об дорад бо насос. ҳастай мактаб, масҷид, мағоза ҳамаш дар наздикии ҳамин хонаи 3 минута 5 минута раҳай бачако. хулоса хонаи созай. касе ки мехара марамат ҳамин рақамода занг зада бо оиди нарх навош гап занен. хона хубай, хулоса срочно акада сум дар кора мефурӯшаш. ҳамин рақамои 931 да занг занен, оиди хона бо маълумотҳои иловагиша мегирем бачаҳо. мошини фурӯшии навбатӣ бародари азиз, Mercedes Benz V201 баҳри шумо. солиш 1993, айни ҳол дар варзоб қарор дорад, бо нархи 40000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш дизел, кузов седан, мотор 2.5, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, балону нав, краска нав. состояние мошин зури бадай. 40000 мегем, бо муомила мекунем. айни ҳол дар варзоб қарор дорад. солша 93 гуфта. харидори аниқ бошен, агар ҳамин рақамои 900 да занг зана, бо муомила ҳам мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ бародари азиз, Mercedes Benz C-Class солиш 1999. мошин дар Душанбе қарор дорад, бо нархи 68000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, дар кузови седан, мотор 1.8, коробкаш механика. соли мошин 1999, танировка 4 моҳа, ҳуҷҷат солона, мотор, коробка ходовой 100%, пешқафош 100%, кондитсионер ях 100%, печка гарм зур 100%, автопилот 100%. хулоса чизе да заводскои ҳасте ҳаму хелай кор мекунад. краска тоза, бесарапина, задагӣ, буридагӣ, пусидагӣ надорад. гарантияш катӣ мефурӯшем мега, алиш намешаванд. илтимос беҳуда нашуд алишшавӣ занг назанем. боз як дона Mercedes Benz C-Class баҳри шумо бародар азиз, ки солиш 2008 дар хуҷанди бостонӣ бо нархи 105000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бензини холӣ, кузов седан, серебристый краскаш, светаш, объем мотор 3.5 литр, коробкаш автоматика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. чӣ хеле ки таъриф кунем мо меарзад ба таърифа.
4 балонаш зурибад даруни мошин просто бомба бачако састяни мошин зурибад. Касе ки мехарен ҳамин рақамои 927 занг занем бо маслиҳат кунем. рости бачако ами наборои мо шумо да маъқул ҳаста неста конкретни пабрас ки дар мо комментарий нависен. агар ки маъқул набоша мо далши набор накунем бачаҳо. агар маъқул бошад дар ҳамон комментария 3 та 5 нависта монен мефаҳмем ки моро шумо конкрет дастгир мекунем. мошини навбатӣ боз як донаи га Mercedes Benz V124 бародар азиз ки солаш 1993 дар хуҷанди бостонӣ қарор дорад 50000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дизел сӯзишворӣ, кузов седан, объем мотор 2.5, коробкаш автоматика. V124 сечка бародар азиз маромат кунен бо худотон занг за бипарсен шав. даруни мошин тоза, краска тоза, састяни мошин зураи хулоса 50000 мегем бо муомила мекунем. мотор 2.5 автоматика бародар азиз. мошини фурӯши навбатӣ бародар азиз Daewoo Nexi солаш 1997 дар регар қарор дорад. нархша меган 30000 сомонӣ. бензини газ, кузов седан, краска тозаакай бачако беҳадди бад тозаакай конкретни гап зистам. мотор 1.6 коробкаш механикай. ами чанд қаритонистай мошинда расход кардагай барои ҳай кардани худошон. коробкаш механика, мотор 1.6. мошин тоза, кондитсионер дорад. 4 балон пачка, краска тоза. мотор мақсад дуд мекуна гуфтани гап надорад. документош 11 моҳа ҳастай. лапкош заводской меган 30000 мегем бо муомила мекунем. аму тература регардай мошинча касе мехара рақамода занг за маслиҳат кунед худотон бо. як дона боз бародар азиз Daewoo Nexi солаш 1996 дар бохтар қарор дорад. нархша 18000 сомон мегем. бензини газ сӯзишворӣ, кузов седан, мотор 1.6, 100000 километр пробег, коробка механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷати солона 2 моҳ мондагӣ мега ҳуҷҷатош. дигар харидори аниқ бошен занг занен оиди мошин бо маслиҳат мекунем. састяни мошин соз. рости дар комментария бачаҳо мода қайд мекунанд ки барои чӣ мошинҳоро фақат таъриф мекунем. дӯстони азиз вақте ки маълумотоша соҳибоша намехоҳӣ роӣ кунанд иҷа ганагор мо нестем. савол ҷавоб дар гардани мошинфурӯшоай. чизе ки мо дар равон кардан мо мехонем бачаҳо. агар дурӯғ боша агар мақсад ганагор ҳамин бачакҳое ки мошин доранд ҳаминоай. дилтон ай мо дур наравад азиз. дӯстони азиз подписчикои муҳтарам, номерои мо барои реклама мошин, замин, хона, квартира боша рӯяшен дар ҳамин рақами 931 рекламаша ҳисоби мо. ай ҳамаи шумо хоҳиш пабрас ки лайкотона бизанен, подписатсия кунен. ҳамин мошин нахаренам подписатсия кунен. чизе ки ёфтем роӣ кардан шумо хоҳиш кардем мо баъри шумо мондем. воқеъ дар амони худо то пагарӯз дигар.